Бардаржоно срочно бузатай дигар Toyota Camry 5 соли 2015 японка. Вагони даст бардаро. Расамошка утилизация кати. 170,000 сом бардаро. Мотор 2.5 гибрид, расход 5-6 литр. Бисёр экономичный хушбак аст. Ҳолаташ беҳтарин 4 диска баломошнав худ хош тоза. Ягон ҷош ягон хурд надорад гино хато наметонем бардаро. Хайдоро бошед маҳрамат. Camry 5 мепурсед 24 та рана барои шумо Camry 5 хушбаки гибриди японка. На ҳолати салон кожош бинед шухту. Кожош на канал дар салон бисёр. Ана доступ сиденье лифт ҳар ду тараф. Кондитсионерош на кор карда истодааст. Двухзонный климат контрол. Пробегаш чанд буд? Пробегаш кам 89000 километр пробег дорад. Кожни рул, мультирул на ҳолати салонаш. Салонош хушрӯ кожошам бисёр дар ҳолати хуб аст бардаро. Марҳамат кунед харидоро бошед. Дар срочни фурӯхтан шад мошинчена. Бай аст харидоро бардаро. Чхел аст на бардарҷонои ман маҳрамат фикратон ҳатман нависед, лайка фаромӯш накунед, бо канали Автоду байтаҷи бошад. Аз канали мо мошини арзон дастрас ва мошини ба табдили худатонро боварӣ дорам ҳатман пайдо мекунед. Ташаккури зиёд ба ман. Ҷононаи монстра нигоҳ кунед, Mercedes Benz Е-класс бардарҷоно. 62000 сомон срочни мотори 55 кати соли 2005 до рестайлинга будааст. Полни AMG пакет аз дискачош неки дискои зур доштааст. Нигоҳ кунед бардаро, дискачои рогатка. Полни капотоша пленкаи карбон кашидагиам бардаро. Нарх срочно 62000 сом. Тамошо кунед ки ин бардарои ман чӣ хел аст. Арзандазиёни бад фикратон аст, любителёи Mercedes аз шумо дастгири танҳо як лайк бардаро. Кани бинем ки ана ин Mercedes чемо чанд та лайк мегирад. Динаги 210 мондаги мо хато накунам, унҷо 6000-7000 лайк зиёд гирифтааст. Ана ин бардарҷонои ман кани бинед ки нархша бинед 62000 сом. Намо вихлоп дорад ин бардаро. Оводош анқа баланде аст ки бардаро. Мотор 55 8 цилиндра. Расходаш бошад мухи 15 литр, 16 литр, 14 литр, 17 литр бошад. Ана ҳолати салон, кожни салон. Дигар бардаро 2005 пленкаи оранҷевӣ кашидаган, худаш хосияташ сиёҳ будааст. Мошин Европа бошад, куҷо бошад? Мошин бояд Европа бошад. Электричен гуфти. Овоз шавин, овоз ша. Ҳолати салон чош бардаро. Марҳамат кунед, намеха ҳолат дорад. Срочни фурӯхта мешавад бардаро. Нарх 62000 сом. Охирин нарх гуфтем не бо камтар муомила кунед, бояд аз номи мо гап занед, бояд ки боз ягон майда арзон карда шавад. Чӣ хел аст на бардарои ман бачакҳои ёшана ин мошинча барои шумо срочни фурӯхта мешавад. На бай аст 62000 сом бардарҷонои ман. Яктар явоинем дида нигоҳ 212 дасана хасиё бардаро. Диди на хушрак даст 212 дастан. Хулас бардарои ман чӣ хел аст 62000 сом. Арзандазиёни фикратон насед, лайка фаромӯш накунед, бо канали Автоду байтаҷи бошед бардарои ман. Бай аст. Рафтем. Ҷонои ман ассалому алайкум дӯстдорони Mercedes Benz сечка тамошо кунед. Коробка автомат, мотор 2.0, комплектация элегант. Дидед бардаро, худаш ҳамиқа бас маълумоташ бардаро. Срочни фурӯхта мешавад 75000 сом. Тонировкаш бардаро то моҳи феврал будааст, ҳуҷҷатҳои солонаш то декабра. Ана алькантара будааст, губкават кардаги буданд, камбудиш як талаббояш аст. На элеганс нигоҳ кунед бардарҷоно. Баъд нест хушбак аст 75000 сом срочни номерошон худаш зебдаги, неки номерошо синят мекардиам. Ана ҳолати салон. Салон бисёр мешавад. Салонаш лафтаги аст бардаро, чороини электропакет аст бардаро. Хуб, боз чӣ дорад на? Нигоҳ кунед бардарҷонои ман. Обогрев сидений, магнитофони пионер доштааст, 4 ойна электропакет, штокошам бардаро, ина хеле нишонтиам, каличаи надовардиам. 440000 километр пробег, штокош рангакаи кайсадор штокаст. Салонош тозак хушрак аст. Як талабове ҳатман гиред ҷош бардиш кунед ки безек штои аст бардаро. Аз хердаро бардаро 75000 срочни фурӯхта мешавад. Задаги надорад фирстадан биёд қатъи сотон проверка кунед, махоб кунед, ҳама ҷоша санҷид бардаро гиред бад. Чӣ хел аст на бардарҷонои ман маҳрамат кунед, фикратон ҳатман насед, лайка фаромӯш накунед, бо канали Автоду байтаҷи бошед. Кондитсионерош ҳам кор мекардааст, ягон камбудӣ надорад фирстадан бардаро. Аз хердаро ҷонои ман маҳрамат тамошо кунед, срочна бузатаи дигар Lexus RX 350 соли 2015 рестайлинг аст. Вагони нав даромдагидааст, тонировка ҳуҷҷат ҳамаш салона. Мошина Канада гуфтаистада ози мебинем ки Канадаст ё Америка. Бай аст ҳолаташ бардаро. Срочни фурӯхта бошад, нархи беҳтарин 230000 сом гуфтаистада буданд, 200 барои шумо 215000 сом. Маҳрамат варианти беҳтарин, боз муомила дорад, боз арзон карда мешавад бардарҷоно. Мошина бардарои ман задагӣ надорад, нов зада гуфтаистадам бардаро. Ягон майда умуман задагӣ надоштааст. Оҳо, чанг хоб чопалан мебинед. Ана харидоро маҳрамат кунед, биёед аз наздик тамошо кунед. Срочни дискачош, балонош напанал, кузуфош тоза. Нигоҳ кунед бардаро, тозак хушрак аст. 4ВД бошад, 2ВД бошад, ҳозир мебинед бардаро. Ягон ҷош ягон майда кор надорад бардаро. Салонро мебинед ки салонаш чӣ хел аст.
Ҳолати салон, салони сиёҳ, кожни салон, салоно шевнечка тоза, 4 диска балон пачка, без ключевой доступ, сиденье лифт, память сидений, винкол бодарина 2015-14 ҳашмо инҷа Канада наистагас. Барои ҳамин акам Канада фестивал меки Канада бодаро бо дига хел мешад. Хуб, нигоҳ кунед. Мебелни рул, мультирул бодаро. Я бор заведид мекунед, салоно шевнечка тоза, свежи аст. Мошин зинда аст, бовар кунед. 4WD аст бодаро. Пробегаш 192,000 мил бардажон ана. Дидид? Ҳолаташ беҳтарин. Винкол заред бинед. Срочни фурӯхтан шуд, нархи беҳтарин аст. Арзанда аз ҷони фикротон насед, лайка фаромӯш накунед, бо канали Автодубай таҷи бошед. Бай аст бошед. Бардажонои ман шабатон бахайр бошад, марамат тамошо кунед. Боз ятаи дигар Kia Optima соли 2015 ҳолати беҳтарин фул комплектатсия. Комплектация ZX мешад, хато накунед, ҳама наворота дорад. Нигоҳ кунед бодаро, мотор 2.0 турбо аст. Нархаш ҳам беҳтарин нарх, срочни фурӯхта мешад бодаро. Ҳуҷҷатош салона утилизатсия ҳам дорад, ягон камбудӣ надорад бодаро. Нигоҳ кунед хушрак, сафед трёх компонент, фарош линза, дискош хушрак, балонош нав, кузовош ҳам тоза. Без ключевой доступ дорад бодаро. Нархибош ҳам нигоҳ кунед. Нархибош ҳам хушрак аст бардарҷоно. Стопош бинед чиқа хушу, стопош светодиоди мешад нахе. Комплектация ZX чи буд, мотори 2 турбо GDR. SX бардaro, ZX мегӯям. Мен худашон ZX гуфтам, ZX надошт, гуфтам ин чӣ хел комплектация? SX аст бардaro, комплектация Optima. Мекан ҳамиши машинчаки хушрак аст бардaro, кожни салон, салонош дар ҳолати хуб, задни обогрев ҳам дорад, задни дефлектор ҳам дорад бардaro. Хуб, без ключевой доступ, сиденье лифт, память сидений бардaro. Вин-код ҳатман занед бинед, ин вин-код $14 моҳ 15 мешад. Кожаош напанав, акустика Infinity. Хуб, чӣ доштааст бардaro? Кожни рул, мультирул, сиденье лифт, память сидений бардaro. 42,000 мил. Ин ҳолати салончош бардaro. Салонош хушрак аст. Обогрев сидений, вентиляция сидений, кондитсионерчош мондаги ях бар ин кор кардаест, чётка кор кардаест бардaro. Дидед чӣ хушрак аст бардaro? Бай аст машинча. 42,000 мил пробег доштааст. Пробег ҳашаратной, пробеги худаш аст бардaro. 42,000 мил. Биёд кам. То 427 не, 42,787 мил бардaro. Пробегаш кам аст. Винкодо бинед ин чӣ қадар пробег дорад дар винкод. Гуфтанамонем потолокошо бинед, бомош бардaro, панорама ҳам дорад машинча. Вақти бошам обогрев сидений ҳама наворота доштааст. Марҳамат бардaro, варианти беҳтарин аст. Чӣ хел аст бардарҷонои ман? Бардарҷонои ман, марҳамат тамошо кунед бо диққат бардaro, дӯстдорони Lexus ES 300 гибрид мепурсед ку бисёр вақт. Ана бардарҷонои ман дар канали Автодубай ТЖ Lexus ES 300 гибрид овардаган. Солаш 2015 до рестайлинг бардaro, рестайлинг кардаган. Ана бамперош бардaro, фарош соли 2019 боло шудагааст. Нигоҳ кунед чӣ хушрак, дискош ҳам ҳаволаташ беҳтарин бардaro. Ягон камбудӣ надорад. Тонировка ҳуҷҷатош то охири сол бардaro. 210 музири мемонем бардарои ман. Нархаша розӣ кардем аз 210,000 сом, срочна нархша бардаро 190,000 сом. Без савдо охири нарх бардаро, ягон майда дигар арзон намешудааст. Марҳамат кунед, биёед аз наздик тамошо кунед, савдо кунед, гиред бардаро. Сафед трёх компонияни 4 диска балон нав пачка аст бардаро. Ана ахи бошам мебини ҳозир. Ҳолаташ хушрак аст наки бардаро, ин нигоҳ кунед. Ахи бошам стопшошам бардаро нав кардаган, диффузор задаган, диффузорчоша бинед чӣ хел аст. аз хер даро бардaro ина гибрид мепурсед ки гибриди тайёр аст нав кардаги рестайлинг кардаги тайёр мегиред фақат ҳай мекунед мегардед бардаро ҳозир салонро тамошо мекунед марҳамат ҳолати салон светли салон кожи салон мебени салон кожош дар ҳолати хуб аст без ключевой доступ бардаро лифт память сидени бардаро винкодаш набас гап мезанед аз рӯи техпаспорт сурат мегиранд равон мекунанд аз рӯи винкод як дар гуфтан ба фикрам як тарафаш камтар задаги доштад бисёр не пробег 130,000 километр бардарои ман. Хуб, монитор дорад, задни камера, обогрев сидени, вентиляция сидени, режим вождения, старт стоп, мебени рул, кожи рул, круиз контрол бардарои на ҳолати салонаш. Салонаш хушрӯ, кожош кандаги дардаги надорад бардаро. Хайрдоро бошед, марҳамат, варианти беҳтарин, срочни. Чӣ хел аст бардарҷонои ман? Марҳамат кунед. Фикртон ҳатман ҳастед, лайка фаромӯш назед, бо канали Автодубай ТЖ бошед. Мошина арзон, дастрас, мошинчаҳои беҳтарин мошини ба табби дили худатонро боварӣ дорам аз канали мо ҳатман пайдо мекунед бардарҷонот. Ташаккури зиёда. Нархҳо бинед чӣ хел нархонава аст. Шабатон ба хайр бошад, марҳамат тамошо кунед. Ана боз ята дига Volkswagen Tauran овардаган. Соли 2008 аст. Мошини Европа, мотор 2.0 дизели. ҳуҷҷатош то охири сол бардаро. Коробка автомат, нарх 53,000 сом, срочни. Камтар муомила дорад, бисёр не бардарҷоно. Ана дискош балонош дар ҳолати хуб. Нигоҳ кунед бардарҷоно, ман чӣ хушбахт аст мошинча. ҳолаташ бад нест бардаро. На хадо аст, камбудӣ надорад фесодан. 65,000 сом қабул карда гирдиам. Гуфтан чанд пул монед?
Пока чамп монене срочный модель 53000. این سه قطاره بود یا ماشین دو قطار است که багажош калон аст бардор чхолчош ам чхолчу ана сидениш ручной удаст чороина электропакет гуфтем коробка автомат хуб мошин калид кадина ҳолати салончош бардор нигоҳ кунед ана ҳолати салонаш намешил аст видед бардор 242000 километр пробег дорад бардор ҷонои ман харидоро бошед марҳамат мотор коробка ходои ҳамаи 100% гуфтаам бо билет қати устодон проверка кунед ҳай кунед бардоро ҳама ҷоша проверка кунед мақбул кунед бо савдо кунед гиред нархша бардоро 53 охир нарх фесан бачакой хуб астан бардоро срочный пул дар кун меган хабо ягон нархи беҳтарин розӣ меша барои ин бардоро зер кунед дар тоҷаш خیلی از نبردارای من مرحمت فکرتون نتید لایک فراموش نکنید با کانال 72 بایتجه باشید باز ماشین ارزان دسترس ماشین بهترین میتونید از کانال 72 بایتجه پیدا کنید من وادی خط تماشا کنید در کانال 72 بایتجه بازات دیگر مرسدس بنز یک کلاس نرخ بهترین کتی نمرش من پدرکن 020020 بردارو سالش 2008 رستالینگ авиони нарх 69000 сом срочник ҳуҷҷатош бардоро то охири сол мотор 3.5 американка харидоро бошед марҳамат кунед AMG пакет нест мекунед диска балумош дар ҳолати хуб комплектатсияш авангард бардоро авангард шишошон кабуча меша шишошон мегӯем бардоро камкам кор дошта бампери багажаш бардоро краска меша мошина он мошина бардоро срочни 69000 мон ҳисобем боз муомила дорад боз арзон карда мешавад бардоро марҳамат ҳолати салон поизни салон мебдеми салон салонош кожош дар ҳолати хуб аст бардоро ана бо чи дорад коробка автомат сидени лифт памяти сидени бардоро мошинча корея дафа америка кардам корея бардоро кореяка 2008 аст дидед бардоро чӣ қадр чӯрак аст ана оз салонашам тамошо мекунем марҳамат ҳолати салонаш бардоро монитори андроид абардои сидени вентилятсия сидени доштад пробегаш чанд бошад 199000 километр бардоро мошин корея панорамошам ҳаст бардоро дидед марҳамат срочни фрухта бошад бай аст нархи беҳтарин чӣ хел аст набардар ҷонои ман марҳамат фикратон ҳатман насед лайка фаромӯш накунед бо канали 72 байтаҷи бошед мошини арзон дастрас боварӣ дорам аз канали мо ҳатман пайдо мекунед бардоро ташаккури зиёд дорам ёшина нигоҳ кунед бардоро барои шумо чӣ ёфтам любителои ваз ҳастед амҷа ваз 21015 бардоро соли 2008 мотораш агушаши инжектор бо кондитсионер доштааст ана баъд чӣ доштааст гидравлика доштааст бардоро срочни фрухта мешавад утилизатсия дорад ҳуҷҷатош то моҳи сентябр аст самбуферо дорад калонкои намена харбуза дорад тарбуз дорад беҳад баланд мехонад 4 балони нав панав бардоро асли бошам нигоҳ кунед мошин баъд полни шумализатсия кардаги диям камбудӣ надорад фестодан бардоро ин харидоро бошед марҳамат бачаҳои ёш бисёр мепурсед ҳамин рӯзо ки ягонта ваз монедака 20000 25000 пул дорем ягон мошини арзон монед зайна бардоро марҳамат калонкаи нигоҳ кунед 4 та калонка дорад ана пешоша мебинем озӣ ду ойнаи пешаш электропакет аст бардоро ана нигоҳ кунед бардоро ойначош электропакеташ кор мекунад ҳамаш мантефонча бинед зури бад мехонад калонкашош ростика инҷаш кондитсионер даст бардоро кондитсионер установка кардаги диан мотори чикиш мегӯянд чӣ коре дорад надорад хулас бардоро кор мекунад гуфтам намекунад гуфтам биёед аз наздик бинед хӯратон савдо кунед гиред дар 25000 сомон 26000 сомон гуфтам бардоро ана боз муомила дорад биёед марҳамат бардоро срочно лампушкошам бардорои ман нормали пул бигирифтагида мегӯянд ки 800 сомон киседон задагирем лампушкошам беҳад баланд фистодан хулас бардоро дубарахо биёед аз наздик тамошо кунед бинед савдо кунед мақбул кунед гиред срочно 26000 сомон бай ҳаз любителои ваз кале бинед ки дастгиритона агар дастгиритон хуш бошад ӯ бисёртар ваз мондан мегӯем бардоро рафтем лайка фаромӯш накунед ҷонои ман апаҷоно хоҳарҷоно марҳамат тамошо кунедана Kia Optimo вардаган соли 2017 будааст бардоро 18 гуфтамоз мебинед бардоро хуб мотораш бардорои ман 2.4 мешавад як тани фараш камтарак дар на чиркин штаги даст тоза кадан дар кураст ҳавр гирифтаги аст бардоро ана инаш тозаи хушрак аст ку бардоро камбудиша гуфтан дар кор аст охирина таъриф кунем маълум аст явна не ки бардори кори ҳеҷ хин нест бардоро ягон усто баред агар ин мумкин сабабаш ягон лампочкаш ҷош ба хушрӯ штаги ам набоша агар ҳамҷа ҳаво мегирад вақти моҳика кунӣ агар ҳавр мегирад бардоро ана дига ҷош бардоро вроди ҳама ҷош хушрак аст ина балонош нав балончош шавни дискачошам хушрӯ сеташ бардоро сурхи бардои аст мотор 2.4 аст бардоро 105000 сомон нарх дорад ина марҳамат кунед на харидорӣ бошед агар срочни фрухта мешавад 2017 нарха бинед бардоро мошини 150-160,000 нарх дошта на ҳолати салони сиё салонош тозак аст бардоро ҳуҷҷат чӣ қадр дошт то моҳи марта ҳуҷҷат доштааст утилизатсия ҳам доштааст бардоро мошинча америка гуфтем винкод бардоро 2017 моҳи июн будааст ҳуҷҷатош 18 будааст бардоро 18 гуфтам ман барои дараша дидам 17
пробегаш 200,000 миль. Коробка автомат, режим вождения, кондиционер дорад, мониторчушам ҳаст. Олати салонаш бад немиҷош агар ҳисоба нагирем, менҷош коҷалиш мекунед, ата чихолча мепартед хушру бардаро, ана боз чихо мекунед. Боз бардаро тамом. Яна инҷош хромчаш рафтага, ана полни тоза кунед, сепсиё шад хушру мешад. Коробка мотор ҳамаш бардаро қоидаи дастмоҳи мард вагон аст. Америка умдаги дастмошинча. 105,000 нархи беҳтарин. Хеле аст набардорҷонои ман марҳамат кунед. Фикртон ҳатман расед, лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. Боз мошина арзон дастрас метавонед аз канали мо пайдо кунед. Бай. Бардорҷонои ман ассалому алайкум, марҳамат тамошо кунед. Боз ятаи дигар Mercedes Benz дар канали Автодубай TG. Бардорҷонои Mercedes Benz кузуфи медонед чи GLE аст бардорои ман. Эмела GLE кадагине тоза GLE соли 2017. Хуб барои чи барои чи гапа гуфтесона барои ки соли 2004 да мегирам барои бодикити нахел мекунам. Ин бардаро бе бодикит худаш родной рестайлинг аст GLE аст эмел не. Номерошам падарка. Солаш гуфтем 2017. Ҳолаташ беҳтарин. Тонировка ҳуҷҷатош 7 моҳӣ аст. 7 моҳ тонировка, 7 моҳ ҳуҷҷат, 70,000 мил пробег кати бардаро бисёр пробегаш ҳам. Дискош напана, кузуфош тоза, 4 дар ресми 4 дост дорад. Нигоҳ кунед чихи хушбака сошинча бардаро. Марҳамат кунед. GLE 63 кадаган, лекин не. Мотори 3.5 кати даст бардаро. Ҳолаташ хушру нарх 270,000 сомон. Срочна муомилат дорад. Салона нигоҳ кунед, тоза гишавзуд. Мебелли салон, потолоқи бисёр кати. Салонош, кожаош бисёр дар ҳолати хуб аст. Ягон ҷош камдагӣ, дардагӣ, хароштагӣ надорад. 4 дар рестричҳои досту, датчик слипер зон дорад бардаро. Сидени лифт, памят сидени, акустикаш бошад, хармакардо. Дадо ҳабдати 16 моҳ бердараш. Марҳамат дар мошине обогрев руля, пружинный руль, мультируль, монитор, обогрев сидени, ана старт-стоп ҳам аст бардаро. Ин чӣ мекунед? Кнопкачи старт-стоп мезанед, там 2000 климат контрол, салона нигоҳ кунед чӣ тоза аст. Беҳад салонашам тоза хушбахт аст бардаро. 71,000 мил пробег, родной пробег худаш ки пружинный руль, мультируль, липисток, кондиционерош тоза бинед, кондиционерош худ кор кардест. Ях мекунед бардаро. Мошини сеҷи худаш маълум аст охи. Сеҷак тоза аст. Нархашам нархи беҳтарин монде, муомилаи боз беҳтарин дорад. Чӣ хеле аст набардорҷонои ман, марҳамат кунед, фикртон расед, лайка фаромӯш накунед, бо канали Автодубай TG бошед. Боз мошина арзон дастрас метавонед аз канали мо пайдо кунед. Ташаккури зиёда. Номерошро гуфтем, аз номи канали мо падарка аст. Ман ана шумо нигоҳ кунед, Camry чӣ хушрӯ шуд. Toyota Camry ин бардаро мордаша мебинед, ҷошда фикр мекунед ки Америка XSE аст, бо панорамаош ҳам аст. Пултошо бинед бардаро чӣ пултош даси? Дута калидро не заводящий пул доштаст, чисто японский бардаро, Япония озадаган. Хуб ин мошинча мо бардаро японка аст. Бале японка. Не ки бардаро ин хеле бамперо XSE кати омдаги даст бамперош нигоҳ кунед. ақибош кати мегӯянд ки мошина аз Ҷан-Ҷапан, аз худи Дубай гирифта гирдам. Ин ҳаме хел чӣ кати бамперо кати буд гуфтам. Японка значит доштаст ихе комплект, ихе бампер. Ё Япония задагӣ бошад, нафаҳмидам, лекин панорама дор аст бардаро, панорама дорад. Ҳолаташ беҳтарин 260,000 сом гуфтем, не арзонтар монем 255,000 срочни розӣ кардем бардаро. Харидоро бошад марҳамат. Тонировка ҳуҷҷатоша нав гузарондаган салона, ягон камбудӣ надорад бардаро. Нигоҳ кунед. Чӣ хушрак, фарои пеш теқ бошад, стопаи ақибаш дух бошад. Солаш бардаро 2019 аст, 18 охираш силсила. Харидоро бошед марҳамат. Расходаш кам, экономичный, навороченный мошинча, срочно 255,000 сом. Ақибошам бинед чӣ хушрак аст. Дед бардаро чӣ хушрак аст. Бамперчо чӣ зебидаги. Марҳамат, саломат тамошо мекунед. Биёед аз наздик тамошо кунед, савдо кунед, ягон агар бо арзон мешад, гиред бардаро. Ҳолати беҳтарин кати тоза биша бинед бардаро. Ино 170,000 километр пробег дорад. Ин панорамаош ҳам аст бардаро. Баллонош ҳам напана, без ключҳои доступ, датчик слипер зон дорад бардаро. Дута калид дорад, яхтене хел худ дорад, бо яхтега калид худаш аст. Сидени лифт, кондиционерош ях бардаро. Обогрев сидени. Ана инаи проексияшам аст. Проексияшам аст бардаро, метавад ё наметавад? Кени? Мефикрам наметавад шумо. Баъд бардаро не удержание полоса ҳамаш кор мекунад бардаро, заводко 170,000 километр пробег, ошибка надорад. Гибридошам бардаро қоидави кор карда шудааст. Расходаш кам, 4,5 метр расход дорад бардаро. Монитор, задни камера, автозони климат контрол, старт-стоп, перекидкошам бардаро, перекидкои оригинал омодаги аст. Дидед чӣ мошинча хушбак аст. Панорамаш худаш баста аст бардаро. Панорамаш дидед чӣ хушбак омодаги. Дидед марҳамат, срочни фурӯхта мешавад, варианти беҳтарин, нархи беҳтарин кадид.
боз медонед чӣ бардоро номерои 0100 доштагӣ будаст. Номерош ҳам нагӯям ки вақтион барои подписчикотон падарка мали наметавам. Номероам бардор нормали пул месад. Срочни марамат кунед, нархи беҳтарин номерои 0100 падарка 255 000 сом. Фикратон насед, лайка фаромӯш накунед бардор. Аз шумо дастгирии намеқадар. Ташаккури зиёд. Боз наворои навбатии ман интизор бошед. Бай.